ассалому алайкум тамошобинони иззатманд. бо умеди тансиҳатӣ ва хонободии шумо барномаи навбатии кошонаро тақдиматон мегардонем. имрӯз мо ба назди оинаи нилгон нафаронеро даъват мекунем ки тарзи тайёр намудани таомҳоро дӯст медоранд. ва имрӯз дар барномаи мо ҳузур доранд табиби мушфиқу меҳрубон, кадбонаи хушсалиқа Наргиз Боно. хуш омадед ба барномаи мо. ва мегӯфтед ки имрӯз дар барнома кадом нави таомро барои бинандаҳои мо омода месозед? ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, Шабнам Боно. ман имрӯз як хӯроке тайёр мекунам ки аз сабзавотҳои тару тозаи ватанӣ тайёр карда мешавад ва ҳамзамон бо ҳамин сабзавотҳо як хӯриши осонак тайёр мекунам. яъне маҳсулотҳои зиёдӣ ба мо лозим нестанд барои хӯриш, маҳз аз анамин маҳсулотҳои тару тозаи ватанӣ. бинандаҳои азиз бодиққат бошед, зеро барои ҳар як кадбону сарфаю сариштакорӣ бисёр муҳим аст ва имрӯз Наргиз Боно барои мо бори дигар исбот месозанд ки бонувон бояд сариштакор бошанд ва аз ҳамин маҳсулотҳо барои шумо ҳам тарзи тайёр намудани як нав таом ва ҳамзамон тарзи тайёр намудани хӯришро нишон медиҳанд. аз назди оинаи нилгон дур набошед ва бубинед ки чӣ гуна омода карда мешавад. хуб, нахуст аз кадом маҳсулот шурӯъ мекунем? ба хӯрок ва ҳамзамон ба хӯриш ба мо дар кор мешавад картошка, гӯшт, сабзавотҳо, сири пиёз, пиёзи сафед, барги хӯриш, кабачок мегӯем, боимҷон, қаламфури булғорӣ, сабзӣ, помидор ва бодринг. ва ҳамзамон хӯриши сабзигӣ ва инчунин равған. хуб, нахуст аз кадом маҳсулот шурӯъ мекунем? нахуст мо аввал бояд гӯштро реза карда андохта бирён карданамон лозим аст. мо корча лозим мешавад? хӯроки худро оғоз мекунем аз майда кардани гӯшт бо ҳаҷми 4 кунҷа, на калон, на хурд бояд бошад. ин хӯроке мебошад ки зиёдтар парҳезӣ, яъне пас аз ки бирён мекунем мо дар буғ мемонем ки омода шавад. хӯроки парҳезӣ албатта ки хуб аст, ба саломатии инсон ҳам зараровар нест ва инро метавонанд тамоми нафарони масалан синну соли гуногун дар хонаи худ барои худ ва барои аҳли оилаи худ истифода баранд. гӯшти мо бирён шудан мегирад. дар ин вақт мо бояд сабзавотҳоро бо навбат майда карда бирён мекунем. якум сабзӣ, барои чӣ ки сабзӣ камтар кораш интар бирёншавиш дертар мешавад. хӯроке ки айни ҳол мо омода карда истодаем барои тақрибан чанд нафар лозим аст? тақрибан як 6 нафар. 6 нафар. Наргиз Боно, бояд каме дар бораи фаъолияти кориятон суҳбат кунем. тӯли чанд сол аст ки пешаи табибиро интихоб кардем? табибиро ман аз хурдиям, аз кӯдакӣ наврасӣ мехостам табиб шавам. лекин табиби занона фикр намекардам, табиби дил шудан мехостам. чӣ боис гардид ки Наргиз анамон меҳру муҳаббате ки нисбат ба пешаи табиби дил шуданро доштанд, имрӯз рӯй оварданд ба табиби бемориҳои занона? вақту соаташ омад, вақте ки цикл мегузарем, вақте ҳар як бемориҳоро дар бораашон маълумот пайдо мекунем, маълумот мегирем, ба алоҳидагӣ мегузарем. ҳамин вақте ки ба таваллудхонаи ду дар курси 4 мехондем, бар фани акушерства момодоягӣ гузаштем. дар ҳамон ҷо муаллимаи мо Холова Шаҳноза Исроиловна буда. муносибати ҳамун инсон ё чӣ хеле ки ҳамун вақти занҳо кази муомила кардан ва кардан бо ҳам кӯдакон ҳаминро дида меҳру муҳаббате пайдо шуд. яъне меҳру муҳаббати модару фарзандро дида намун шӯъла дар дилатон. аз соли 2001 дохил шудам ва соли 2006 хатм кардем ва магистратура дохил шудам. аз соли 2006 то 2009 магистратура дар таваллудхонаи шаҳри рақами 2 гузаштам. пас аз хатм намудан боз дар ҳамон ҷо аз соли 2009 кор ва фаъолият мебарам.
шабнам бер дар як зарф гӯштро зирбонда дам партоем ва дар зарфи дигар ман сабзавотҳоро ба алоҳидагӣ мезирбонам. Шумо агар мумкин бошад ба ман ёрдам кунед, равған андозед ба зарфи дигар. Руб чӣ қадар лозим аст? Андозед ҳоле. Пас аз хатм кардани донишгоҳ ба ҳамин таваллудхонаи ду кор даромадам ва аз соли 2009 то ҳол 13 сол мешавад ки кор мекунам. Бисёрам касби пурифтихор аст, касби пуршараф аст табибӣ. Воқеан боз ҳамун модару ҳангоми тифл дар оғӯш мебинед. аз касби интихоб кардаи худ ба фикрам боз дучанд ифтихор мекунед. Медонед касби мо хеле душвор аст, аммо вақте ки мебинем ки модар ва фарзанд таваллуд мешаванд ё як ҷарроҳӣ ки мешавад ки ба нағз итмом мерасад, ба хушу хурсандии ҳамон инсонҳое мебинем, беҳад шод мешавам. барои чӣ ки як нафари дигар аз мо хурсандӣ мебинад. барои ҳамон яъне метавонед кӯмаки худро ба дигарон расонед. ва интихоб кардани ин касби худам бисёртар ба ман падарам тавсия доданд, бисёр ба ман кӯмак карданд. Ман хеле ҷавон будам ки манро дохил карданд, бисёр кӯмак карданд. ки афсус ки пас аз хатм карданам гузаштам. баъд бародари хурдиам бисёр кӯмаки зиёд карданд ки ман хонам. хай худо ба шукр хондем, ба дипломи сурх тамом кардам. то ҳол кор мекунем. Зиёд бояд ба дег маҳсулотҳоро илова мекунем. гӯшти мо зирбонда шуда мегирад, камтар пас карда таф метиҳем. оташдонро дар ҳарорати паст мемонем. бинандаҳои азиз, сабзӣ ва картошкаро майда кардем. акнун чӣ кор мекунем? якум сабзиро гирифта мезирбонем дар тафдоне ки оташдоне ки дигар ба дохили тоба илова мекунем. сабзӣ ва картошкаро. бинандаҳои азиз бо диққат бошед. сабзиро мезирбонем. боз боимҷонро майда мекунем. акнун боимҷонро майда мекунем ва картошкаро ба як сум мегузорем. бинандаҳои азиз, то он даме ки сабзӣ пухта расад. ҳамаи сабзавотҳоро ба як шакл майда мекунем. ба як шакл. ин сири ин хӯрок ҳамин аст ки бояд мо ҳар як сабзавоте ки ба дохили дег медозем бояд ба як андоза бошад, яъне як шакл. бинандаҳои азиз, хотиррасо менамоям ки сарпарасти барномаи мо ширкати қаннодии шоколадсия мебошад. шумо метавонед шириниҳоро бо нархҳои дастрас ва муфид аз ин ширкат харидорӣ кунед. боимҷонро майда кардем. акнун чӣ кор мекунем? як боимҷонро барои хӯришамон мемонем. як зарфи калон агар мешуд лозим аст ба мо. инҳоро андохтам ва баъд навбат ба кабачкиро ҳам ба ҳамин андоза майда мекунем. метавонем андозашро камтар калонтарам кунем, барои чӣ ки кабачок тез об мешавад. агар мо онро ҳаҷман хурд майда кунем, дар дохили дег об шуда меравад. барои ҳамон метавонем камтар андозашро калонтар гирем. ман ба дохили дег назар меандозам то ин ки агар камтар сурх шуда бошад метавонед гиред ва дигар чизро андохтан гирем. дар сабзавотҳоро камтар тиллоранг шавад мегиред. баъд то инро зирбондан хӯришро ҳам сар кунем, якҷоя шавад, ҳам хӯриш, ҳам баробар омода шаванд. Хуб, маҳсулотҳое ки барои хӯрок майда кардем ба як сум мегузорем ва навбат ба маҳсулотҳое ки барои хӯриш
сабзиҳо ҳам ба хӯрок дар кор мешавад, лекин камтар диртар. Барои ҳамин як тарафа гузорем. Сабзии мо ранги тилорангро гирифт, як лали ба мо лозим аст. Ба мо лозим аст ки ман инро гирам. Ва дигар сабзавотҳоро сабзии мо каме сурх шуд ва метавонем картошкаро андозем, зирбонем. Хуб, сабзиро гирифтем, акнун картошкаро. Акнун картошкаро ё кадом намуди сабзавотро андозем мешавад, биёед ай картошка сар мекунем. Ҳамаи маҳсулотҳоро алоҳидаги мезирбонем. Хушрӯ мебарояд, баъд алоҳида яъне об намешавад дар об намешавад. Хӯрок намуди хӯрок ҳам зебо мегардад. Бояд чӣ хеле ки модари ман мегуфтанд, аз хурдӣ авқот мекардам, баъд мегуфтанд ки меҳратро дохил кун даруни ҳамин авқот. Ман намефаҳмидам. Меҳр ҳамин будааст ки вақте ки мекунӣ ба як хушрӯгӣ, ба як зебогӣ, бо диққат бо меҳр ба намин хӯрокро омода кунӣ, хӯроки ту таъмаш лазизтар мешавад. Таъмаш лазизтар мешавад мегуфтанд. Барои ҳамин ҳаракат мекунем. Наргиса, ба дохили дег мо намак илова накардем? Намакро метавонем вақте ки ҳамаашро якҷоя кардем, баъд барои чӣ ки ҳозир намак бисёр шуд, метавонад ё шӯр биёяд, ё кам намак биёяд. Барои ҳамон ҳангоме ки ҳамаи маҳсулотҳоро якҷо мекунем, баъдан гӯшти мо бирён шуда истодааст, метавонем камтар паст кунему. ҳарорати оташдонро паст намуда дар ҳарорати паст мегузорем то ин ки хубтар гӯшт омода шавад. Акнун метавонем то тайёр шудани хӯрок хӯришро омода кунем. Марҳамат. Барои хӯриши мо якум гӯштро зирбондан дар кор. Ман каме биштар гӯшт ҳам лозим аст. Як қисмати гӯштро майда кардам барои он ки кори мо зудтар шавад. Андозашро ба шакли дарозрӯя бояд майда кунем. То гарм шудани равған мо метавонем дигар маҳсулотҳоро майда кунем. Сар мекунем аз бодринг. Бодрингро ҳам ба шакли дарозрӯя майда мекунем. Акнун равғани мо гарм шуд, Шабнамбону, биёед метавонем гӯштро илова кунем. Бирён шавад. Ин хӯриши гӯштӣ мебошад. Ҳам сабзавот, ҳам гӯштӣ. Болои гӯштро мепӯшонем то ин ки зудтар омода шавад. Шабнам, ба мо як зарф лозим аст ки маҳсулотҳои хӯришро гирем. Як зарфи калонтар агар бошад тел. Ташаккур. Як бора ҳам хӯрок тайёр мешавад, ҳам хӯриш. Ман ба дохили нег назар меандозам. Шумо бошед маҳсулотҳоро гӯштро агар илоҷ бошад. Акнун дуюм помидорро реза мекунем. Якташро барои хӯрокамон гирифта мондан дар кор. Сурхак шуданаш лозим. Помидорро ҳам шаклашро дарозрӯя реза мекунем. Яъне ҳамаи маҳсулотҳоро ба як шакл майда мекунем. Як шакл мекунем ки хӯриши мо як намуд. Помидорро майда карда илова мекунем. Картошкаро сурх шудааст, акнун бояд гирем ва дигар сабзавотро илова кунем. Картошкаро мегирем ва боимҷонро меандозем.
акнун ба дохили тоба кабачкиро меандозем ва мезирбонем. акнун боимҷонро барои хӯриш шакли дарозрӯя майда мекунем. барои чунки гӯшти мо қариб тайёр шуд. боимҷонро ба зарф мегирем ва агар гӯшти мо сурх шуда бошад бояд ба як зарф гирем. гӯште ки ба хӯриш бирён кардем сурх шуд мегирем ва дар ҷояш боимҷонро мезирбонем. ба деги худ боимҷонро илова мекунем ва бирён мекунем барои хӯриш. ба хӯриши худ боз қаламфури булғориро реза карда илова мекунем. ин ҳам бояд дарозрӯя бошад. қаламфури булғориро ҳам реза карда ба дохили хӯриш илова мекунем. боимҷон ҳам сурх шуда истодааст. кабачокҳои мо ҳам сурх шуда истодааст. метавонем ба ин хӯриш бо шибитро меандозем. на калон, на майда бояд бошад. пас ба дохили хӯриши мо хӯриши сабзигири ки пешаки тайёр карда будем ҳамонро илова мекунем. яъне ҳама маҳсулотҳо сабзавотҳо ҳастанд? сабзавотҳо ҳастанд ва пас аз он метавонем агар ҳастанд шахсоне ки сирпиёзро мехӯранд ҳастанд намехӯранд барои ҳамон метавонем як камтар истифода барем сирпиёзи худро. ду донаи сирпиёзро мо дар хӯриш истифода барем. майда карда ба дохили хӯриши худ илова мекунем. хӯриши мо қариб ки омода шуд. бинандаҳои азиз, акнун мунтазир ҳастем ки боимҷон тарасад ва онро низ ба дохили дигар маҳсулотҳо илова кунем. боимҷон бирён шуд барои хӯриш. барои ҳамон мегирем хӯриши худ илова мекунем. акнун метавонед шабнам камтар намакро андохта намак кунеду хӯришро гиред. акнун гӯште ки бирён карда будем бояд гирифта камтар зирба карда намон дар кор.
ما موافقی تام بینندگان عزیز با خورش نمک اضافه کردیم. اکنون آمیخته میکنیم. آمیخته کنید و آماده میکنید. با ظرف‌های خرد انداخته آماده کنید. یعنی میتوان گفت که خورش ما الان آماده شد، میتوانیم اون رو با یک سو بذاریم و تا آماده شدن طعام انتظار شویم. پیاز رو میگیریم. کبچاک هم بریان شد. میتوانیم با ظرف گیریم. شبنم یک ظرف رو تیز. رو هم گرفتیم. آخر محصولاتی که بریان کرده گیریم. این بایم جان است. پیاز رو ایلوه میکنیم. پیاز رو ایلوه میکنیم بعد لامپور بلغاری رو هم پیدا کرده به داخل دیگ خود ایلوه میکنیم. نمک اضافه میکنیم. کمک باید با زیربک خود نمک اضافه میکنیم. یک نیم قاشقچه برای طعمش نمک اضافه. بینندگان عزیز، از سبب اونه که ما گوشت رو پیشکی نمک کرده بودیم، به همین خاطر با داخل توبه نمک رو کمتر اضافه میکنیم تا اینکه طعام ما شور نشود. با یک محصولات دیگر این پمیدور رو باید یک 6-8 تقسیم قسم کرده با داخل دیگ میاندازیم. ظرف میگیریم پمیدور رو هم. و ما دیگر لازم نمیشه. با داخل توبه و زیربک باز ما قرنفل بلغاری رو ایلوه میکنیم. زیربک سرخ شد، اکنون پمیدور رو ایلوه میکنیم. ایلوه که کردیم، پس برگ ریحان رو میچینیم. برای طعمش باز هم خوش لذت‌تر شدن. طعمش هم با زیبایی همین خوراک خوش لذت شود. این رو که
илова кардем. Акнун ба гӯштро ки дам дода будем, дар ҳамун оби худи гӯшт ҳаст. як ду авлес мо бояд оби худи ҳамин гӯштро илова мекунем ба дег. боимҷон бирён шуд. Акнун боимҷонро ҳам мегирем ба зарфи алоҳида. ҳамаи маҳсулотҳоро зирбонда шудем. Бале. Кам дар таги дегро пастар карда, акнун ҳамашро қабат ба қабат ба дег мечинем. Хоб, нахуд шурӯъ мекунем аз сабзи. Сабзи ки сахтар аст, сабзавоте ки сахтар аст, барои мо бояд дертар мепазад. Барои ҳамун аз ҳама поён бояд чинем. Пас дуюм мо чиқили ки дида будед, инҷо мо сирпиёз дорем. Сирпиёзро мемонем ва ҳар як қабатро мо бояд намак кунем. Намакро метед? Агар ҳар як қабати инро мо намак кунем шӯр намешавад? Не, кам барои маззаш бояд метавонем баъд ба охир ҳам намакро илова кунем. дуюм боимҷонро илова мекунем ба дег. қабати дуюм. сеюм картошкаро илова мекунем. картошкаро ки илова кардем, акнун дар байни инҳо мо барги райҳонро мепартоем барои таъми хӯрок. Ва бо каме намак мегирем. баъд охирон мо кабачкиро, барои чӣ ки кабачки ин мулоим аст, аз ҳама боло илова мекунем ки қариб ки пухта расидааст. Агар мо онро барвақттар илова мекардем ба дохили дег, ба ин аллакай шаклаш дигаргуна мешуд, шакли худро гум мекард. пас қалампуре ки дорем дар даруни хӯрок илова мекунем ва каме шибит, кашнич ва пиёзро ба дег ҳамроҳ мекунем. пас аз он ки ҳамаи сабзавотҳоро илова кардем, ба оташдор маҳкам карда 10 дақиқа дар ҳарорати пастар нигоҳ медорем. то омода шудани хӯрок мо метавонем зарфро ороиш дода хӯришро омода кунем. лозим аст барои хӯриш. баргҳои салат мо баргҳои хӯриш
ороишотро оғоз мекунем. Хӯриш сер витамин, сер ғизо мебошад. аз витаминҳо яъне бой аст. Витаминҳо бой аст. бинандаҳои азиз, шумо метавонед ин нави хӯришро дар хонадони худ зуд омода созед барои аҳли оилаи худ, зеро ин хӯриш аз витаминҳо бой ҳастанд. ҳамзамон қайд кардан ба маврид аст ки аз маҳсулотҳои тару тозаи ватанӣ истифода шудаанд. Дар фасли тобистон метавонед танҳо ҳамин хӯришро ҳам ҳамчун хӯрок истеъмол намед, барои чӣ ки гӯшт дорад, зирбонда шудааст, бо имҷон дорад, серғизо мебошад. бо сабзавотҳо омехта шудааст. як маззааш ҳам ба фикрам хеле хуб аст. хуб, хӯришро омода кардем, ба яксу мегузорем ва ин лаҳза шурӯъ мекунем ба ороиш додани лаъли барои гирифтани хӯрок. акнун ба ороишоти хӯрок шурӯъ менамоем. хӯрокимон тайёр шуд. метавонем онро ба метавонем онро ба зарф гирем. ман ба шумо кӯмак мекунам. марҳамат. омехта карда сирпиёзро ҳам мегирем. ҳамаи маҳсулотро омехта мекунем. баъдан ба зарф мегирем. баъдан ба зарф мегирем. фикрам кифоя аст. акнун сирпиёзро барои зебоги ороишаш мемонем бо камонфурҳо. яъне хӯроки мо ба пуррагӣ омода шуд. омода шуд ба пуррагӣ. бинандаҳои азиз, бубинед чӣ гуна як таоми хушхӯр, хушлаззат, зеро аз намуди зоҳирияш маълум аст ки бисёр ҳам хушлаззат шудааст ва аз ҳама муҳим рангобаранг ҳамаи маҳсулотҳо бо ҳам омехта шуда як намуди дигар гирифтанд ва ороишаш ҳам бисёр ҳам зебо шудааст. барои иштирокатон изҳори сипос мекунем Наргизбону ва ин лаҳза мечашем ки таъмаш чӣ гуна шуда бошад. ташаккур. марҳамат кунед. шумо сар кунед. воқеан ҳам чуноне ки қайд кардем аз намуди зоҳирияш маълум буд ки хушхӯр шудааст. воқеан ҳам таъмаш бисёр ҳам лазиз, болаззат шудааст ва ин барои нафароне ҳам ҳаст ки метавонанд синну соли гуногун дошта бошанд, яъне калонсол ҳам бошанд, метавонанд барои аҳли оилаи худ низ аз ин хӯрок омода кунанд ва ин лаҳза бошад хӯришро мечашем.
хӯриш ҳам таъмаш бисёр хуб аст. Бинандаҳои азиз, имрӯз Наргиз Бону барои мо аз маҳсулотҳое ки барои хӯрок пешниҳод гардида буд, аз ин маҳсулотҳо ҳам тавонистанд ки барои мо як хӯроки хушхӯр, хушлаззат ва ҳамзамон як хӯриш дар баробари хӯрок низ бисёр ҳам як таъми лазиз дорад. Дастонатон дардро набинад. Наргиз Бону, хуш омадед бори дигар. Барои иштирок дар барномаи солҳои сипос мекунем ва умедворем ки аллакай ин хӯрок ва ин хӯрише ки шумо имрӯз дар барномаи мо омода кардед, кадбонҳои мо маҳсулотҳои заруриро барои худ нависта гирифтанд, қайд карданд ва умедворам ки дар хонадони худ низ аз ин таом ва хӯриш истифода мебаранд ва албатта ки бори дигар сарфаю сариштакориро дар хонадони худ нигоҳ медоранд. Ва чун қайд кардем, сарпарасти барномаи мо ширкати қаннодии шоколадсия мебошад ва барои тамоми иштирокчиёни барнома тӯҳфаҳои хотиравиро арзонӣ медорад ва имрӯз низ ширкати қаннодии шоколадсия меҳнати шуморо қадр карда ба шумо ин тӯҳфаро ҳамчун рамзи барнома пешбинӣ кардааст. Марҳамат, тӯҳфаро монед ва рӯи онро боз кунед ки оё ба шумо ин тӯҳфаи пешниҳод карда писанд меояд ё ин ки на. Марҳамат. ташаккури зиёд Шабнам Бону, инқадар зебо. Дар инҷо акси ману шумо як сюрпризе ки ба мо тайёр карданд, дар инҷо акси ману Шабнам Бону мебошад. Ин рамзи барномаи кошона аст. Бинандаҳои азиз, хуш омадед бори дигар. Наргиз Бону барои иштирок дар барнома ва барои омода кардани чунин як таом ва хӯриши аз шумо саломат бошед ва умедворем ки боз дар нашрҳои баъдии барнома бо шумо вомехӯрем ва албатта ки хӯриш, таом ва шириниву қулчақандҳои гуногунро боз интизорем. Албатта. Саломат бошед. Ташаккури зиёд. Бинандаҳои азиз, инҷо мерасем ба фарҷоми барномаи кошона. То барномаҳои баъдӣ тансияту хонаобод бошед. Хайр.